салом алейкум мардам. Барои чӣ ин мена ман имрӯз ҳамин мошина интихоб кардам барои абзор. Биён як гирди ҳамеро бармегардем, ман шуморо нишон медиҳам. Ин мошин Toyota Camry 4 ки ба забони тоҷикӣ хидмат мегӯем ва основном агар нехе бигирӣ ба қонунӣ бигирӣ кузови 50-ро ҳисоб мекунанд. Toyota Camry 4 айсе чӣ фарқ дорад? В основном сера хидмат Тоҷикистон ам моира мегӯем ки пишташ фарош аҳамият дошем пистолетай. Ну типа пистолет монанда. Но бисёр бада комментарий омад менависанд ки Toyota Camry D, Camry D, Camry D. Не ки бачо 2025 ай. Скоро 26 мешава. Ман шуморо совет медиҳам ки ҳамин ин мена Camry D-ро по-братски фромӯш кунед. О максимали уже кори худшона кардагаан. Ман медонам ки мошин надёжная Camry D хизматгор, но уже аллакай о хизмати худшона кардагиан. Боли нормали ман хиёл мекунам ай тарафи Camry 4 боло бигири нормальный. Ин мошина ман фикр мекунам барои ки бигирад стоит ай. Барои бачаҳои ёшки 17-18 сола ман фикр мекунам қастои нест ай Camry 4 гирифтан. Агар ки мисол боли маладой бошӣ ман хиёл мекунам Camry 5 бигирӣ ӯ хубтар ай, хеле помоложи метова. Не ки агар ки мисол калонтар бошӣ Camry 4 100% тада мощный ва солидный ай да. Видишан ёк не чихе ҳам хеле объёмный солидный база метова. Бо ин мена ҳамин цветаш да Camry 4 вообще вкусный бадай. Да Camry 5 цвети сафед мощный базе бай, но да и Camry 4 цвети ами кёзи чихел дидестен слишком цвети мощный бадай. Совети ма чем Camry D гирифтан Camry 4 қати ами Camry да гузашта ай 4 боло бигирен ёк вақте ки салон дамешни салон приятный ай естественно ай Camry D да салонш базебак метова ина кожни салон ай бо наҷош кам хеле типа мебел вори кадаги ай дамиам цвети мебелшам нормале ба кожни салон мегада иҷа. Хоб мошини мо агар кам ҷазирам боша аҳамият натен барои ки мо хеле тайёри даги нестем. Сразу ина сарш кардем тем более да погодаи хеле боронӣ ниёк не мултирулай нормально айҷа обогрев сидени дора метавонем ки сидениёта спокойно гарм кунӣ фир бигардӣ ва мошине ки ин меноз мо то што бигем абзор кардесем старт стоп ай мошина заводид мешава. Мошина объёмне мошин майдаг нест ай каунтер пеш миёрем сиденира ва надира айш мекунем автоматан уже ё нормалиян да. Бисмилла. Ами любой намуд мошини Toyota вообщем примерно хеле надёжни мошино ай да. Барои чи ин мена дар хидмат Тоҷикистон Toyota бисёр ай. Барои чист любой одам медонад ки вақте ки қариб любой намуд мошини Toyota-ро гирифтӣ дига фикри бигем моторша бин маслаша намекунӣ. Меброи семени тамоми ҷое ки да маъқул ай меброи аккуратный фир мегардӣ. ин мена салони ами Camry 4 мара гарани бад ростига маъқул шуд барои ки салонш гандаи бад кушода ки приятный ай бад хадавои часташ беҳад бақувват ай бародаро. Ами хадавои ами мошин гарани бақувват ай хушрувақ хизматат мекуна. Ну в общем практически хеле проблемои вазмӣ надорад ки то што тора постоянно ғам бита капризни мошин боша хеле проблемои ё надоранд. Ну шуд кашишаш даже мекашиш мошина не хеле зур намеяд да инан ё козе намеларза мошин абсолютно намеларза. То што нормали вақте мекашиш абсолютно мошин намеларза. Нашод ё дига қувваи аст маст хеле темо гап задан дар корам нест ай барои ки ман фикр мекунем мошинро шумо барои пайка намехарен. Основном ҳамин мардуми худмон ин менаи мошинро барои чӣ мехаранд? Барои семени, барои ягон ҷо рафтан, коршон спокойно буд шидан. Ин мошинам хеле мошина ай. Хай нормали ниё кунен, дастатина кушода ки хушрувай. Качествашам хеле нормальный ай да, средняя ба натиҷада барои чӣ ки монак дора. Мошини мо хай мутаассифона лук надора, одамои да ки лук маъқул ай, лук надора. Айнаҷа барои не фахр кунакаш ниё кунен хеле приятный ай да, метавонӣ ки айҷа гуфти гапо сиденита контрол кунӣ. волюма айҷа баланд карда мешава волюма ва бо айнаҷа уже аллакай мошини мо чӣ дора? Кондитсионер дора. Спокойно одамои хафот чотки метавонанд ки фир бигардан кондитсионерчата гирён кунӣ. Вот. Так что Camry 4 барои харидана 100% мошини дастойни ай. Ман фикр мекунам дига аями Camry поён по-братски нагирен бачаҳо. ин мена одамое ки якум мошинтона мехоҳанд да Camry бигзарен мисол баъди намедонам ягон мошини дига по-братски совети ман ҳамчун бародарвор ай Camry 4 поён нагирен. Camry 3 ам бигирен хай мешавад, но Camry 3
нисбат ба ин мена хадавояш боли жёсткая бародаро ми камри 3 нисбат ба камри 4 камри 5 хадавояш боли жёсткая светсани ёкнен чӣ хушрак зебидаша ан агар камтар мисол синни солат мисол маладой набоши 18-20 сола набоши ну чут калонтар боши ами камри 4 беҳади баъд хеле стилни хоб мекунадам одамода ай ҳама ҷиҳат мегӯм ку абиёмнияи калонаи мошин расходи мошин приблизителна 10 литрай дами город ба ҳамин светофоро ҳама ҷиҳат приблизителна мотори 2.5 қати 10 литрае ки и дастойна 100% моторошон моторои нағзай ғам наметан дастойна хизмат мекунанд практически дига ягон чизи ба нишон додан намондай ина мегӯм ку дастачна кушодай ягон майда танг нестае ки азоб кашӣ дар ин мошинам гуфти гапҳо дига бисёр гап заданам дар кор нестае ки хеле чистамора ин мардум ам хе камри 4 примат кардия камри 4 гуфта гап мезанем мошин камри 4 мошини хизматгорай как нада любохи хизмат мекуна ва барое ки одамое ки имена планироват кардестан мехоҳанд ки камри 4 бихаранд имена амин мошини фурӯшия дар Россия дар Москва қарор дора а як бародари тоҷики хидмонай ба ин мошина такси мезана на ҳичи ман хидмаи мошина медонам просто аккурат нафар мегардам корхона ман номроша дар комментариям мемонам полни бародари тоҷик хидмонай метавонед смела занг зада абрашатсия кунед нарх наво кунед чақчақ кунед қайтишон бо нархи арзон бихаренаш барен дар тамоми ҷо мошина бисанҷен ки ҷойда маъқултонад баъд бигирен балоношан ё кунед даже балонош маълуме ки балонош пачкаи 90% 95% балонош хушрӯай барое ки ин мошина беҳад соҳибаш ухажват бисёр мекунад ин мошина худаш ами соҳибаш хеле любители Toyota айда барое ки медонад ки Toyota Camry ин мошино ғам наметан бензина рехтӣ фақат фиргаштӣ номроша дар комментариям мемонам занг бизанен бигӯен ман барои мошин харам всё тамом договор кунен я нархи дастрас да бигиренаш алло нигаҳтон бидора бародаро эҳтиёт кунен ман рафтам кароши